дар доираи бозиҳои давраи 25-уми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ Истиқлол Душанбе бар дастаи Душанбе бо ҳисоби 8-0 пирӯз гардида ва пеш аз муҳлат чемпиони Тоҷикистон шуд. 4 голро дар ин бозӣ Манучер Ҷалилов, 3 голро Рустам Соиров ва 1 голи дигарро Алишер Ҷалилов ба дарвозаи Душанбе заданд. ин даҳумин маротиба аст ки тими Истиқлоли Душанбе ба унвони чемпионӣ мерасад. қаблан Истиқлол медалҳои тиллоии чемпионати Тоҷикистонро аз солҳои 2010 то 2020ро ба даст оварда буд. баъди ин шикаст тими Душанбе 2 давр қабл аз анҷоми чемпионат аз ҳаққи иштирок дар бозиҳои мавсими ояндаи Лигаи Олӣ маҳрум шуд. дастаи дигаре ки Лигаи Олиро тарк мекунанд метавонад Куктош, Файзканд ё Исхақа шавад. медалҳои нуқраи чемпионати Тоҷикистон низ аллакай насиби тими Хуҷанд шуд. Хуҷанд дар даври 25-ум бар Равшан Аскулов бо ҳисоби 3-1 ғолиб омад. дастаҳои Истаравшан ва КМВАи Душанбе барои медалҳои биринҷӣ мубориза мебаранд. Истаравшан ахиран Исхатаро дар майдони худаш бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва ҳоло 38 имтиёз дорад. КМВАи Душанбе 40 имтиёз дорад. рӯзи 23 ноябр ин ду дастаи довталаби ҷои сеюм дар Истаравшан бо ҳам во мехӯранд.